касоне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали ЮРИСТ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. аввалан ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон ва баъдан ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо як мавзӯеро интихоб кардем ихтиёрӣ ки дар ин мавзӯъ бисёре аз мардум ба мо саволҳо пешкаш мегардонанд. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ин аст ки киҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия рафта метавонанд ё ки киҳо аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада метавонанд. ва боз иҷада як саволи дигар ба миён меояд ки бисёре аз нафарон ин саволам ба мо пешкаш мекунанд. оё нафароне ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол меёбанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир мешаванд ва дубора баргашта рафта метавонанд ё ин ки не, яъне дар иҷа дар назар доранд бо рейсҳои чартерӣ. дар иҷа мо ба савол ҷавоб мегардонем киҳо ба Федератсияи Россия рафта метавонанд шахсоне ки дар ҳудуди Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд вале шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд, яъне гражданствои Федератсияи Россияро доранд. ана ҳамон шахсиятҳо метавонанд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо ана ҳамин рейсҳои чартерӣ сафар кунанд. ва боз киҳо метавонанд? Дар иҷа савол ба миён меояд ки шахсоне ки РВП ё ки вид на жителство доранд, ин шахсиятҳо оё рафта метавонанд ё ин ки не? албатта ин шахсиятҳо рафта метавонанд. ва боз дар иҷа як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки агар дар назар бигирем зану шавҳараш Федератсияи Россияра гражданстваша дора вале занаш не, ва занаш дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дора, шавҳараш дар Федератсияи Россия. дар ин ҳолат бо шаҳрвандии ана ҳамон шавҳараш зана метавонад ба Федератсияи Россия сафар кунад, яъне ки аз як оила агар шахсе ки Федератсияи Россияра гражданстваша дошта боша ба воситаи ана ҳамон дигар аҳлу оилаша метавонанд ба Федератсияи Россия сафар бикунанд. ва умуман шахсоне ки шаҳрвандии Тоҷикистона доранд ва шаҳрвандии Россияра надоранд, яъне шаҳрвандони Тоҷикистон бо рейсҳои чартерни ба Федератсияи Россия сафар карда наметавонанд, бародарони азиз. ва дар иҷа як чизи дигара бо қайд мекунем ки аз Федератсияи Россия киҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада метавонанд. аз Федератсияи Россия албатта шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ватан баргашта метавонанд ва ғайри шаҳрвандӣ дошта бошанд агар омада наметавонанд, чунки баъзан нафароне ҳастанд ки қайд мекунанд мо шаҳрвандии ӯзбекистона дорем ё ки қирғизистона дорем, лекин фаъолияти коршон зиндагишон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ва он нафаро савол метиҳанд ки оё мо рафта метавонем ё ин ки не? мутаассифона шумо рафта наметавонед. шумо ҳам ба мисли ҳичхеле қайд кардем агар яке аз оилаи шумо шаҳрвандии ҳамон давлата дошта боша, шумо ҳам ҳамин гуна метавонед. агар ки ҳамсари шумо ё ки шавҳари шумо шаҳрванди Тоҷикистон боша ва шумо шаҳрванди дигар ҷо бошед, дар ин ҳолат шуморо метавонем ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол биёбем. инак ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ки киҳо рафта метавонанд ё киҳо омада метавонанд, чунки дар ин бора бисёр савол пешкаш мешид ба мо кӯтоҳ ва сода карда ба шумо пешкаш кардем, фаҳмондем. боварӣ дорам ки ба ҳамин қадар фаҳмондагии ма шумо каме ҳам боша дарк кардем ки дар бораи чӣ мо сухан гуфтем. ва ягон саволи дигар боша дар инстаграми ма подписатсия карда саволи худтонро ба ма равон бикунед. видеоҳои нави моро интизор бошед. ҳазор раҳмати калом ба ҳар як нафаре ки ба мо боварӣ дорад ва моро дастгирӣ мекунад. дар канали ЮРИСТ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.